дар аввали гуфта шунид бояд ки тарабхонаи амрикоӣ сохта мешуд, вале чунин нашуд. пас аз пешниҳоди мухталиф ва баррасиҳои тӯлонӣ сокинони шаҳри болдери штати колорадои иёлоти муттаҳидаи амрико ба хулосае омаданд ки ба душанбегиён марказеро барои истифодаи умум сохта манзур намоянд. акнун оғоз аз соли 2009 маркази дӯстии шаҳри болдери колорадо дар қисмати ҷанубии шаҳри душанбе ба шаҳрнишинон хизмат мерасонад. бадиҳоло бобомуродов дар ин марказ моҳи аввал нест ки ба фаъолият пардохтааст, вале барои оне ки ӯ дар озмун ғолиб гардад имтиҳони махсус супорида буд. чун баҳои заруриро соҳиб гардид, акнун моҳи дуввум аст ки ба забономӯзон забони англисиро дар ин марказ меомӯзонад. талабот ҳамин аст ки суҳбат бо хонандагон ва ҷараёни дарсдиҳӣ бояд ба пуррагӣ бо забони англисӣ сурат бигирад. این مرکز ما акнун барои ба бародарӣ пазируфтани душанбе шаҳрҳои парижи фаронсаву остонаи қазоқистон дар рағбатанд. тавре аз дафтари шаҳрдории душанбе хабар дода мешавад, корҳои омӯзишиву таҳияи санъатҳои лозима дар ин самт миёни мақомоти мухталиф чӣ дар парижу остона ва чӣ дар душанбе идома дорад. Салом Душанбе. нафаре ки барои баста шудани паймони бародарӣ миёни душанбеву болдер талош кардааст, имрӯз аз натиҷаи заҳматҳои кашидааш лаззат мебарад. питер столер агарчанде ки дар масофаи бештар аз 10 километр дуртар аз чойхонаи миллии тоҷикӣ ба сар мебарад, вале ҳафтаеро дар хотир надорад ки чӣ оилавию чӣ ҳамроҳ бо меҳмононаш катеро дар толори нақшбандишудаи тоҷиконаи ба лафзи худашон таҷик ти ҳаус интихоб накарда бошад. зеро питер лаззати нони тоҷикиро тамъи меваҷоту сабзавоти тоҷикистонро дар чойхонаи он меҷӯяд. ба ман бештар оши палав ва нони тоҷикӣ писанд аст. ҳангоме ки ман дар душанбе будам, ҳар рӯз рафта аз бозор нони гарми кунҷиддор мехаридам. дар масъалаи сабзавоту хӯришҳои тоҷикӣ бошад, ман гап надорам. ҳам ӯ лаззатеро ки меваҷоту сабзавоти тоҷикӣ дорад, на дар ҳар куҷо пайдо кардан мумкин аст. ростӣ чанд сол пештар ба тоҷикистон сафар карда будам, вале то имрӯз лаззати сихкабоби дар шаҳрҳои душанбеву хурҷанд хӯрдаам аз ёдам намеравад. воқеан ҳам ошхонаи мардуми тоҷик ғанӣ аст. шахсан ман хушҳолам ки душанбеву болдер бо ҳам бародаранд. баста гардани паймони бародарии шаҳре бо шаҳре дар ҳолати кунунӣ ба манфиат дониста мешавад, зеро дар доираи ин паймон имкон будааст ки муносибати фарҳангиву тиҷоратӣ ва иқтисодиву дигар равобит бидуни мушкилие ба роҳ монда шавад. аввалин шаҳре ки бо душанбе бародаршаҳр шуд монастири тунис аст. протокол доир ба бародарӣ бо ин шаҳр ҳанӯз 24 ноябри соли 1967 ба имзо расида буд. масалан, аз 14 бародаршаҳри душанбе 6 тои онро дастоварди замони мустақилият арзёб мекунанд. дар шароити кунунӣ бародарӣ ҳарчи бештаре доштан ба нафи кор будааст.